соли 2009 Джеймс Кэмерон рекорди навбатии худро дар таърихи киноиндустрияи ҷаҳон гузошт. Пас аз Титаник дар тайяи филми ҳунарӣ Аватар муваффақ шуд. филме ки ҳамагон баромади қисми навбатии онро охири соли равон интизор буданд. аммо тайягарон хабар доданд ки қисми навбатии филми ҳунарӣ Аватар соли 2018 рӯи экранро нахоҳад дид. ин хабар мисли об дилҳои оташгирифтаи мухлисони филмро хомӯш кард. чунин қарор баровардани Джеймс Кэмерон тайягари ин лоиҳа дар ҳолест ки ӯ гуфта мо якбора қисмҳои дуюм, сеюм, чорум ва ҳатто панҷуми филмро сабт карда истодаем. аз ин хотир худро зиёд интизор накунед. ҳоло аниқ нест ки қисми навбатии филм кай рӯи экран падид хоҳад омад. тахмине ҳаст ки мо филмро дар 5 қисм то соли 2025 тамошо хоҳем кард. чаро мухлисон қисмҳои навбатии ҳар як филми ин коргардонро интизор мешаванд? аз куҷо сарчашма мегирад ин ҳама муваффақияти Джеймс Кэмерон? барои ҷавоб ёфтан ба ин савол мебояд аз филми ҳунарӣ Терминатор дидан кард. бале, Терминатор филме ки баъд аз баромадаш атрофи Джеймс Кэмерон сару садоҳо паҳн шуд. Терминатор филми тахаюлии коргардон Джеймс Кэмерон ки соли 1984 рӯйнавор оварда шуд. филм қисмати сарбозеро ки ним одаму ним робот аст баррасӣ мекунад. ин персонаж аз соли 2029 ба 1984 омада қасди куштани Сара Коннорро мекунад. Сарае ки фарзанди ҳоло ба дунё наомадааш метавонад ин роботҳоро ки худро соҳибони ояндаи замин меҳисобанд нобуд намояд. аммо чун туфаи тақдир Терминатор ба Сара дил мебандад, лекин афсар Кайл Риз садироҳи ӯ мешавад. дар филм масъалаҳои саёҳат ба вақт, тақдир, рафтори одамон дар ҳолатҳои фавқулода, офаридаҳои зеҳнӣ ва чандин паҳлӯҳои дигари ҳаёти одамӣ матраҳ мешавад. маҳз бо шарофати ҳамин филм ибораи «Ман боз бармегардам» шомили рӯйхати ибораҳои маъмулӣ синамоӣ гардид. ҳоло таваҷҷӯҳ ба он чизе ки дар идома тамошо хоҳед кард. мо аз майдони сабти филм нофаҳмӣ байни коргардону Арнолд Шварценеггер, сохти робот ва мушкили тайягарон бо он, таркиш, иҷрои саҳнаҳои хатарнок бидуни каскадёр, инчунин муаррифии Терминатор 2 ва ифшои асрори персонажҳои ғайриоддии ин қисм, пардоз ва сохти қолаби Терминатор ё наход санъати филмофарӣ моро фиреб дода бошад. Терминатор 3 бо қаҳрамонҳои нав. ин духтар ҳамаро дар майдони сабт ба ҳайрат овард. коргардони дигар ва баъзе тағйиротҳо дар хатти сюжаи шумораи 3. ин ва чандин маълумотҳои дигар дар идомаи барнома. идеяи сохти филм дар зеҳни Джеймс Кэмерон соли 1981 пайдо шудааст. пас аз омӯзиш як сол баъд, яъне соли 1982, ҳамроҳи дӯсти худ Уильям Вишером ба навиштани филмнома шурӯъ намуд. аммо пайдо намудани сарпараст кори осон набуд, зеро сабти филмро бисёре аз ширкатҳои филмофарӣ ба ӯҳда нагирифтанд. ҳайратовар аст, вақте ҳама аз таҳияи ин филм даст кашиданд, Джеймс Кэмерон филмномаро бо қимати ҳамагӣ $1 амрикоӣ ба продюсер Гейл Хёрд, яъне ҳамсари ояндааш, мефурӯшад. аммо баъдан ӯ ба хулосае меояд ки аз ин мавзӯъ даст кашида наметавонад. ҳамин тавр бо баъзе тағйиротҳо дубора сари кор омад, лекин солҳои 80 истифодаи ороишоти компютери тавре ки ӯ мехост имкон надошт. Кэмерон бо $6.5 миллион амрикоӣ ба сабти ин филм шурӯъ намуд. наворбардории филм аз 19 марти соли 1984 дар Лос Анҷелес оғоз гардида 9 моҳ идома ёфт. сабаби тӯл кашидани сабт нақшофарии Арнолд дар филми дигар дониста мешавад. нақшои асосии дигарро Линда Хэмилтон ва Майкл Бин иҷро намуданд. Терминатор очень важная для меня и отличная. Терминатор барои ман бисёр муҳим аст ва аз нақшҳои дигарам ба куллӣ фарқ мекунад. гуфтан мумкин аст ки ин аввалин нақши манфии ман аст. Терминатор барои ман муҳим буд.
маҳз ҳамин гуна филмро интизор будам. албатта ӯ хашмгин аст, аммо инро фаҳмидан мумкин, зеро вай робот аст ва он наметавонад мисли мо эҳсос дошта бошад. Слушай, я ведь не тупая. Такую технику сейчас невозможно создать. Пока нет. Еще лет 40 будет невозможно. Все вертится вокруг одной девушки. воқеаҳо атрофи як духтар сурат мегиранд ва ҳарду қаҳрамонҳо кӯшиш мекунанд тақдири ояндаи худро муайян намоянд. ин духтар намефаҳмад ки ӯро дар оянда чӣ интизор аст. дар аввал вай як пешхизмати оддӣ бо ҳаёти муқаррарӣ менамояд. сара бо он ҳама ҳодисаҳое ки атрофаш рӯй медиҳад мубориза мебарад. ман метавонам ҳоло бисёр сирҳоро барои шумо ошкор намоям, лекин танҳо ҳаминро мегӯям ки агар ин духтар оддӣ мебуд барояш ҷонфидоӣ намекарданд. аммо ин роботро мағлуб кардан кори осон нест, хусусан вақте онро Арнолд иҷро менамояд. Когда терминатор Арнольд, его не остановить. албатта то ин эътирофҳо миёни Джеймс ва Арнолд нофаҳмиҳои зиёде сурат гирифт. коргардон ӯро дар нақши асосӣ муносиб намедонист. Кэмерон мехост образи терминаторро ҳунарманд Ленс Хенриксен иҷро намояд, аммо аксари дигар Шварценеггерро интихоб карданд. кор то ҷое расид ки байни Джеймс ва Арнолд қариб муноқиша ба амал меомад. дар хусуси чӣ тавр забон ёфтанашон маълумот дода нашудааст. ороишоти компютерӣ дар филми мазкур нақши ниҳоят муҳимро иҷро намудааст. ин масъулиятро барандаи ҷоизаи Эмми Стем Уинстен ба ӯҳда дошт. вазифаи ман сохти эскиз ва ороиши техникии филм мебошад. дар ин лоиҳа маро дастаи ниҳоят пурқувват ҳамроҳӣ мекунад. мо ҳамроҳ эскизҳои зиёде сохтем. ман ҳеҷ гоҳ фикр намекардам ки рӯзе мешаваду худамро намешиносам. вақте ба манекен менигаристам мегуфтам наход ин манам, зеро фарқ кардан намешуд. ин аҷиб аст, зеро ман ҳангоми тамошои филм аслро аз сохта фарқ намекардам. ана то чӣ ҳад қиёфа ва рӯи ман монанд сохта шудааст. Где я, а где не я? ҳоло дар идома мо шуморо бо як қаҳрамони дигари филм шинос мекунем. дур наравед. як ситораи дигари ин филмро истиқбол гиред. ин робот худфаъол буда шакли сохти онро Джеймс Кэмерон худаш фикр кардааст. баландии робот 1,88 сантиметр ва вазнаш 90 килограмм мебошад. дар он наздики 1000 қисми металл ҷой гирифтааст ки ба таври автоматик кор мекунанд. аз рӯи коғаз то сохти робот наздики 6 моҳ вақт сарф гардидааст. ин аввалин қадамест ки робот терминатор ба таври воқеӣ дар сабти филм истифода бурда мешавад. ҳоло санҷиши ниҳоӣ гузаронида мешавад. Стен ва дастааш бояд роҳгарди роботро нишон бидиҳанд. барои ҳаракат додани он 5 нафар лозим аст. ҳузури робот дар майдони сабт аз ҳама лаҳзаи хотирмон барои таҳиягарону ҳунармандон мебошад. ин аст ки то кунун баъзеи онҳо ҳиссиёти худро нигоҳ доштан наметавонанд. иштирок дар филми ҳунарӣ терминатор барои бисёре аз ҳунармандон таҷрибаи калон буд, зеро бештари саҳнаҳо ба таври воқеӣ сабт мешуданд. шурӯъ аз таркишҳои бехатар то паридану ҷаҳидан, чӣ болои автомобил ва чӣ задани зарбаҳои
хатарнок. Дар филм ҳама амалҳои мураккабро худи Арнолд Шварценеггер иҷро намудааст. Звук пошел. Сцена 107, кадр 1, дубль 1. Внимание! Мотор! Залезайкин! Снято! Снято! Внимание! Мотор! Камера пошла. Так, приготовились. И раз, два, три. Снято, снято. Очень хорошо. Я должен буду убрать его. Да, ты просто бьешь его о машину. О, да, понятно. И отбрасываешь его. И потом я буду использовать машину для передвижения. Точно. дар идома ифшои ин таркиш барои тайяггарон тарконидани автомобили пур аз маводи сӯзишворӣ кори ниҳоят мушкил буд, зеро дар атрофи майдони саб амборҳои яроқ ва мошинҳои ҳарбӣ қарор дошт. Аз ин рӯ ба тайяггарон иҷозат надоданд ки таркишро ба таври воқеӣ дар майдони сабт анҷом бидиҳанд. Дар ниҳоят онҳо ба хулоса омаданд ки онро ба таври дигар сабт намоянд. Барои ин макети автомобили сӯзишворӣ ва декоратсияи лозимаро дар истгоҳи автомобили назди киностудияи Фентези сохтанд. Акнун ин равандро бешарҳ тамошо мекунем. дур наравед, зеро баъд аз чанд лаҳза сеҳри пардоз ва чашмбандиҳои тайяггарон ошкор мешавад. филми ҳунари Терминаторро бе истифодаи пардоз тасаввур кардан имкон надорад. барои ҳарчи воқеъ баромадари ин лоиҳа тайяггарон кӯшиш намуданд аз ороишоти компютерӣ камтар истифода баранд. аз ин рӯ грим ё худ пардоз дар таҳияи ин лоиҳа нақши ниҳоят муҳимро иҷро намудааст. ин раванд чӣ гуна ҷараён мегирифт? дар идома хоҳем фаҳмид. муваффақияти филм тавре пештар гуфтем аз истифодаи пардози касбӣ вобастагии калон дорад. маҳз барои ин кор дастаи махсус муқаррар шуда буд. дар аввал акси ҳунарманд гирифта мешавад, пас он онро дар компютер ворид намуда қолабро муайян месозанд. баъдан раванди қолабрезӣ шурӯъ мегардад. ин корро аслан барои дар чеҳраи ҳунарманд нишон додани оҳан анҷом медиҳанд, чеҳрае ки пас аз сӯхтан чунин аз сару боқӣ мегузорад. баъдан бо истифодаи маҳлулҳои кимиёвӣ дар қолаб қисмҳои сунъии рӯи персонаж омода карда мешавад. аммо ин ҳанӯз анҷоми кор нест. онҳо бояд макети қаҳрамони асосиро тавре созанд ки аз асл фарқ накунад. барои ин онҳо қолаби махсус сохта аввал тавассути оҳан қисмҳои баданро ҷудо менамоянд. баъдан мушакҳо низ ворид карда мешавад. пас он маҳлулҳои махсус. дар бадани макет нохун, абру ва мӯи сар ворид намуда
қисми аз рӯйро барои ҷой додани пораи оҳан сурох менамоянд. пардоз то ҳадде таъсир расонид, ки аз ҳузур доштани худи Арнолд Шварценеггер дар осорхонаи хонум Тюсо ва шаҳраки Ҳолливуд касе бовар намекард. Come with me if you want to live. I'm looking for sunglasses. Would this protect from shotgun blasts? Probably not. No. I think they're sizzling. Hey guys. Who are you? I'm the Terminator. Who are you? I'm the Terminator. Please don't bump my selfie stick. Get out. Just joking. Who is this? Arnold Schwarzenegger. This is my line. I'll be back. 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 бисёриҳо ба ҳайрат омаданд ва боварашон намеомад, ки дар рӯ барояшон ҳунарманди воқеиро мебинанд. ин барояшон ғайриинтизор буд. No touching. Let me hold it. Thank you. You scared us. Sorry. Okay. Oh, but of course, mega. филми ҳунари Терминатор дар 8 номинатсия ба ҷоизаи Сатурн пешниҳод шуда танҳо сетои онро барои беҳтарин филми тахайюлӣ, беҳтарин филмнома ва беҳтарин пардоз соҳиб гардидааст. дар идома муаррифии қисми дуввуми филм. қисми дуввуми филми ҳунари Терминатор бо масрафи $102 миллион амрикоӣ рӯйнавор омада барои тайягаронаш 5 ҷоизаи Оскар, 5 ҷоизаи Сатурн ва 6 ҷоизаи MTV Movie Awards-ро насиб гардонидааст. Ба андешаи мунаққидон, филми ҳунари Терминатор, ки таваҷҷӯҳи миллионҳоро ҷалб намудааст, дар сохти аниматсияи компютерӣ асос гузошт. сабти филм аз моҳи июни соли 1990 дар шаҳри Лос-Анҷелеси, штати Калифорния, Амрико шурӯъ гардида то ноябри ҳамон сол идома ёфт. Ҷеймс Кэмерон муваффақияти филмро дар сабти воқеии он медонист. барои ҳамин қисми дуввуми филм низ ба пуррагӣ дар маконҳои асл наворбардорӣ шудааст. Все внимание! Ты что, облажать мне все пытаешься? Сделал крупный план? А мы все это снимать должны были? аммо буданд баъзе саҳнаҳое, ки сабти онҳо бе истифодаи макет ғайриимкон буд. Мотор. Приготовились. И мотор. И снято. инчунин якчанд рӯз ҳунармандон дарси махсуси тирпаронӣ гузаштанд, ки ин имкон дод дар вақти сабти чунин саҳнаҳо онҳо дилпурона амал намоянд. В этом и проблема. Все эти американские мифы, которым приходится соответствовать. Да. С днем рождения! иттифоқан зод рӯзи Ҷеймс Кэмерон ба яке аз рӯзҳои сабти филм рост омад. таҳягарону ҳунармандон онро ба таври хотирмон ва оддӣ пешвоз гирифтанд. вақте кор аз доираи имконияти таҳягарон берун баромад, онҳо аз аниматсияи компютерӣ истифода намуданд. маҳз компютер тавонист нақшаҳои онҳоро ба пуррагӣ амалӣ намояд.
баъд аз чанд лаҳзаи дигар шуморо бо асрори пушти пардагии қисми сеюми филм ошно менамоем. ҷеймс Кэмерон қисми навбатии филмро соли 1991 рӯи экран баровард. бо ҳамин кори ӯ дар ин лоиҳа нуқта гузошта шуд. терминатор 3-ро бошад тайягари дигар Ҷонатан Масто рӯи экран баровард. биед бубинем ки ин коргардон чӣ гуна саргарми кор буд. филм соли 2003 бо масрафи $200 миллион амрикоӣ дар коргардонии Ҷонатан шумора на барои куштани Ҷон Коннор, балки барои нобуд намудани терминатор зан меояд. ин нақшро ҳунарпеша Кристана Локен дар сатҳи профессионалӣ иҷро намудааст, то ҳадде ки дарафти наворбардори тайягарон аз истеъдоду нақшофарияш ба ҳайрат омада буданд. дар фарқият аз дигар терминаторҳо ӯ зан аст, барои ҳамин аз имкониятҳои худ бештар истифода мебарад. Кристанов ниҳоят ба ин образ мувофиқ омад. Инро дар намуди зоҳирияш ба хубӣ дидан мумкин аст. ӯ хеле хуб медавид, на тавре ки инсонҳои муқаррарӣ. Кристиан донандаи хуби санъати муҳориба буд. дар баробари ин ҳеҷ гоҳ чеҳраашро дигар намекард. ҳамеша ҷиддӣ буд, гӯё аз образ баромадан намехост. нақшам бароям хеле писанд буд. кӯшиш менамудам аз иҷрои вазифаам ба хубӣ бароям. ин филмро хеле дӯст медорам ва бо дидани он калон шудам. дар терминатори 1 мо мақсад гузоштем ва дар қисми дуюм онро васеътар кардем. дар терминатори 3 бошад мо аллакай роботҳои худро сохтем. ба фикратон чаро Стен Винсон ин қадар ҷоизаи Оскарро ба даст овардааст? барои он ки ӯ нобиға аст. ӯ ва бачаҳояш роботҳое сохтанд ки ҳатто ҳамроҳашон гап мезаданд. инчунин роботҳояшон нусхаи ман буданд. ин ҳайратовар буд. охир чӣ тавр мумкин? ҳамин тавр соли 2009 қисми 4-уми филм бо номи Терминатор бигузор наҷотдиҳанда ояд рӯй навор оварда шуд, аммо бе ҳунарнамои Арнолд Шварценеггер. нақшои асосиро дар ин шумора Кристиан Бейл ва Сэм Уортингтон иҷро намуданд. дар ин шумора роботҳои асосиро дар майдони саб дидан намешавад. акнун тайягарон аз технологияи нав истифода мебаранд. охирин қисми филм, яъне панҷум шумораи он бо номи Терминатор пайдоиш соли 2015 дар коргардонии Алан Тейлор бо ҳунарнамои Шварценеггер рӯйнавор оварда шуд. ҳамин тавр филми ҳунарӣ Терминатор бо рӯйнавор овардани 5 шумора дар таърихи киноиндустрияи ҷаҳон рекорд гузошт. ҳоло нақша аст ки қисми 6-уми филм солҳои наздик рӯи пардаи синемо падид ояд. нақшаву ниятҳои бузург аксари одамонро дар хоб пайдо мешуданд. масалан сохти ҷадвали элементҳои химиявӣ, пайдоиши Google, назарияи нисбият ва чанде аз қаҳрамонҳои адабиёт маҳз дар хоб пайдо шуданд. як вақт Ҷеймс Кэмерон сахт бемор мешавад ва ҳангоми хоб мебинад ки як робот бо чашмони сурх чӣ гуна занеро таъқиб мекунад. ҳангоми бедор шудан ӯ мақсад мегузорад ки дар ана ҳамин мавзӯъ бояд ҳатман филм сабт намояд. ҳамин тавр Терминатор пайдо мешавад. терминаторе ки таи чанд лаҳза аз рӯй навор оварданаш бароятон маълумот додем. то дидори баъдӣ сарбаланд бошед.